алейкум, бародар азиз. Телефоное ки дар об кор мекунанд. Вообще телефони бюджетные ки дар об кор мекунанд, яъне ай борон, ай хали чизо мисол спокойно кор мекунанд, наметарсанд вообще. IP64 лагазашташ. Дуруни об не мисол камтар борон мезана, мисол ана камтар чикна, мисол ҳичи дардиш намезана. Барои курьерон мумкин дар кор шава, барои ки мақсад берундан бисёр шахсое ки да ГБУ кор мекунанд, в общем да беруна бисёртар коршон. И яке ай телефонои бюджетни зурай бародар. Бовар кунед, барош характеристика и бисёр характеристика аҷоибаи частота обновления экранаш 120 ГГц ва влагозащита IP54 дора бародар. Беғарзи и ҷои зарядкаш Type-C ки барои бюджетни телефонҳо ҳозир редкистайда, мақсад бисёриёш микро мешаванд, телефоное ки 5-6 ҳазор меистанд. Ина ё телефонои Tecno Spark Go 1. Tecno Spark Go 1 128 ГБ дора ва 64 ГБ. Дизайнш ҳам чӣ хеле дидесте, дизайни бад нест. Дизайнш да iPhone 15, да iPhone 13, 14 монанд дора. Камераш бараки омадагия бародаро, дизайнша хушрӯ кардагиам, пад iPhone гем. Хоб масъалаи нархш гуфта мегзарем, 64 ГБ-аш 7990 рубля ва 128 ГБ-аш 8990 рубля. Беғарзи хатиш бародаро азиз, каси омада ин телефонро харидорӣ мекунад, стекло, защитни стекло ва чехолша туҳфа карда метем. Бепул установка карда, дар кор шава гирён карда, чост карда метем телефонро бародар. Телефонои мо дар магазин фақат оригинал фурӯхта мешавад, нав пачка бародар. БУ, алиш, ремонт, дигар кредит хали чизо нест акорина. Хоб, ҳичи саволи дошта боша бародар, ин нархи имрӯзаша, ҳич саволи дошта боша дар оянда ё ки нархи фаҳмиданӣ боша дар оянда мумкин арзон шавад. Ана ба ҳамин хотир намин номерода занг мезанем бародари азиз, авиакассаам дорем. Билето ба боварӣ 100% ҷавоб билетода бародаро. Мақсад занг занед, биёин дастгирӣ кунем, мо шумо дастгирӣ кунем, ояндада аксиёи хуб пешниҳод кунем барои шумо. Боқӣ худо нигаҳбон бошед. Саломат.